ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба саи мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳаст. баъдрон Toyota Camry ҳаст ки соли бароишаш 2009 сола ки бензини холия. объем мотораш 2.5 литра, коробкаш автомат. мошина мегӯяд сайзиянаш беҳтарин, бе ягон расход, бе ягон задагӣ. ҳурҷат 1 сола ҳаст. тонировка бучидага, 4 диска, 4 электропакет, 4 баллонои пачка, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. мошина мегӯяд умуман задагӣ пучидага, сайзияни вагон. ягон расход намекунем, мега соҳибшон. хоб мошин нархш бардор 94,000 сомония ки бо арзон мешавад, не ки бисёри бад не. одамоне ки 8,000 10,000 мега арзон мекунанд, хубуш занг назананд, яъне ки бисёри бад арзон намешавад бардорам. мошин дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. 94,000 сомонӣ номерои билайшо дар пои мондагӣ аст, кор мекунад. хоб ба кадом метавонад ки маъқул аст, марамат метавонед ки рақамошон да занг занед, бештар маълумот чагиред, не ки бисёри бад арзон намекунад. мега пешаки мегӯям ки мисол вақти хичона ва вақти мора нагира мегӯяд. лайк ҳамон бардор имконият бошад ва навора силкаша дар ватсапи мотон падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон Daewoo Matiz аст ки навхали светои сини соли бароишуш 1998 сола ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораша 0.8 литри экономни гуфтагӣ аст. коробкаш механикай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошин 4 баллонои средни 60-70% мега баъдрон 4 дискаҳои худаш, радной краскай, салон тоза. мошинам инашам мегӯяд бе расход мегири ҳай мекунӣ. мошин бардор инашам хеле ки дасти як одам нагаштагаса. чӣ хеле шумо фақат дар комментария хоҳиш мекунед ки Daewoo Matiz сайзияниҳои хуб. нархи Matiz 16,000 сомония ки 98 сола бо савдо ҳам дорад. инашам дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. ба кадом метавонад ки маъқул аст, рақамошон мондагӣ аст, марамат тамос гиред. шумо дам агар ҳамхали мошин, хона, замин, квартира боша, рой кунед, рекламада мегузоред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон Toyota Corolla аст ки свети сафеде ки нагуфтанд ки американка, Дубай як ҷои шахтон аниқ мекунен. соли бароишаш 2008 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. ҳамаш чизои раднойша мегӯяд, радной краска, 4 диска, 4 баллонои 80%, электропакет, кондитсионер, яъне ки мошин ҳама чиз кор мекунад. ар нашуд хадавои ҳуҷҷат и чизои ягон маълумот нест бардорам, худатон мегиред. мошин сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 65,000 сомонӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон бо арзона мешавад. дар шаҳри Турсунзода, Регарда қарор дорад. ба кадом метавонад агар ҳамихе Toyota Corolla 2008 солгирӯзӣ бошад, 65,000 сомонӣ бисёри бад не, камтар дига савдо ҳам дорад мега. маърамат рақамошон мондагӣ метавонед ки пурра маълумотша гиред. бародарон, аз шумо хоҳиш аст ки лайка гузоред ва имконият бошад навора падиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон бояд тайга аст Daewoo Matiz ки хеле светои серебристи соли бароишуш инашам 1998 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораша 0.8 литр гуфтагӣ аст. инашам экономни мотори простой, каммасраф, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, салон тоза, 4 баллонои қариб ки 90 мегӯяд, дискаҳои худаш ҳамаш қоидави бардорон, яъне ки мошин 100% расходша гуфтагӣ нест. ба кадоми шумо ки маъқул аст, бо хай чӣ хеле ки ба шумо маъқул, бо ҳам хел маълумоти пурраша мегиред. нархи мошин 17,500 сомонӣ мега соҳибшон бо арзона мекунанд. дар территорияи капоти мошин мега савдо мекунем. ин мошин бошад дар шаҳри Хуҷанд ҳозир қарор дорад. ба кадом метавонед агар дар ҳамон тараф наздик бошед, агар харидани бошед, маърамат мега бо арзонтара мекунем, метавонед занг занед. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон Hyundai Starex ки соли бароишаш 2000 сола ки судишвориш дизел мегӯяд соҳибшон.
Абиё мотороша 1.8 литр гуфтагӣ аст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду. 4 баллонаи 60% дорад мегӯяд, 4 дискаҳои худаш, раднои краскаи намехелай, салоншам тоза. Мошин мегӯяд беҳади ба тоза гуфтагӣ аст, соҳибшон ягон расход надорад. Состояние мошин мегӯяд идеални бардорон, чизе ки соҳибшон мегӯяд, мо ҳамонро ба шумо пешниҳод кардем. Кадоме ки бо ҳам хали старекс хар бошем, мо рафта аз пеш бинем. Мошин мегӯяд бе расход, не ки нашуд ҳуҷҷат ягон маълумот нестай. Нархи мошин 33 000 сомония бардорон, бо савдо ҳам дорад. Мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. Маромад рақамҳои монагӣ тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон, Daewoo Lacetti аст, ки соли бароишаш 2005 сола мегӯяд соҳибшон. Абиё моторош 1.8 литри Zephyr мегӯяд соҳибуш, бензин газ ҳардаш 100% кор мекунад. Мошин мегӯяд ягон задагӣ пуштагӣ надорад, моторша мегӯяд Zephyr 1.8 вагония. Баллон мегӯяд пачка, мегӯяд аккумулятори нав, документ дора мегӯяд, не ки нагуфтанд чанқа срок. 4 электропакет, 4 диска, 4 баллонои нав бардорон, кондиционер ҳамаш кор мекунад. Раднои краска намхе чорни сиёҳ. Хоб дигар маълумотои пурраша ба дили худатон мегиред. Коробкаш бардорон узурият автомат будае. Мошин дар шаҳри Турсунзода айни ҳол қарор дорад, яъне ки регарда, нархаш 28 000 сомония. бо арзонам мекунем, мегӯяд кадоме ки мошинхари конкрет набошад, 2005 ай 28 000 сомон савдо дорад. Бисёр гап намезанем бардорон, хай маълумотои пурраша гирем. Шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, гомол, чизе ки набошад барои фурӯхтан, маромад намхе суратша роя кунед, қати маълумотои пурраш мо намхе рекламада, яъне ки фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон, Daewoo Tico аст, ки соли бароишаш 1996 сола, ки бензини холияи сӯишуриш. Абиё мотороша 1 литри прастои гуфтагӣ аст, коробкаш автомат, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. 11 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад, аккумулятори пачка, 2 баллони пеш мегӯяд пачка мегӯяд, 2 баллони ақиб средни аст. Мошин мегӯяд ягон расход надорад, мегӯяд соҳибшон, фақат ам як хадавоиш камтар уже безе як хадавой мекунем, дига ҳамаш 100%. Раднои краска нами хели сини света. Ҳама ҷош 100%, фақат ам як камбуди ҳамин хадавой. Хоб мошин бардорон нархаш 14 000 сомония, ки бо арзон мекунем, мега ягон Nexi боша, мега вариантҳои алиши ҳам дорад. Хоб мошин дар шаҳри Турсунзода айни ҳол қарор дорад бардорон, ба кадоме то махол аст, тарафи регар маромад рақамот шумодагӣ, кадоми сумкати мегирад арзон мекунанд, кадоме ки ягон нормали Nexi бошад мегӯяд, яъне ки алиша мекунанд. маромад занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон, Opel Astra F аст, ки дар кузуфи хетчбек, соли бароишаш 1999 сола, ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё моторош 1.6 литри прастои, коробкаш механика, мошин мегӯяд нахадои дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллони нав ҳаст, мегӯяд 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд чашкҳо задагӣ пӯшидагӣ надорад. мотор 100% ягон масъала намехӯрад. мошин бардорон ҳолати миёнае, не ки соза мегӯяд, краскашам соза мегӯяд, ягон расход накунад, ҳолати миёнаи созае. худтон бо тамос гирифта мегиред. мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад, нархаш 11 500 сомония, ки бо ягон чи муомила мекунам, бисёри бад не. мумкин як 500 сомонша гузаранд. мошин дар шаҳри Бохтар бардорон срочно фурӯхта мешавад. аз шумо хоҳиш дорам, ки фақат одамони харидор занг зананд, беҳуда одамои коргаранд, мегӯяд нороҳат накунанд. кадоми мошинхари конкретна бия мошин аз пеш бина мегӯяд, ягон чи муомила мекунем. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ки бошад, маромад роя кунед, мо фурӯшда рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон, Opel Astra J аст, ки соли бароишаш 1998 сол гуфтагӣ аст, соҳибшон. бензин газ бардорон ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краскаам хеле серебристи, 4 диска дорад, 4 баллонои средни бардорон, салон тоза, электропакет ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд срочно фурӯхта мешавад бо нархи 34 000 сомонӣ. бо ягон чи савдо мекунем, мегӯяд не ки бисёри бад не, камтар савдо мекунад. тоқа вариантҳои суми холӣ мегӯяд, вариантҳои алиши умуман надорад. не ки соҳибшон гуфтага, ки илтимос нороҳат накунанд, беҳуда занг назананд. кадоми конкретна мошин хара бия аз пеш бина, ягон чи муомила мекунем. мошин дар шаҳри Душанбе 34 000 сомонӣ, маромад занг занед.
ماشین فروشی نوبتی از سایبرادرون واز 2106 راسته که سالی برایش 2000 گفتگاه است صاحب شون که بنزینی خالیه. آبی موتورش یک گشش لیتری پراستوی کاروبکاش مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی میانه قرار دارد. 4 دیسکا 4 بالون 60% رادنوی کراسکای حالت ماشین میانه نکی نخدای بردارم با همین خاطر ماشین ارزان میفروشه میگه 7900 سومونی نشه قریب 8000 میشد همین رو ارزان میکنه میگه 2000 سوله ماشین خیلی حالت میانه بو خیلی نگم راست خود میکنیم ما کراسکا میکنیم همین خیلی کور فورا میگه نخوام خیلی های میکنیم کدام میگه میخره بیاد از پیش بو سودا میکنیم نرخ ماشین 7900 سومونی در شهر خوجند بوستونی قرار دارد با کدام تو که معقول است مرامت تماس گیرین بیشتر معلومات فهمید لایک دریغ ندارین گذارین و نوار پادیسا کنین ماشینچه فروشی نوبتی از سایبرادرون دایو نکسی است که سالی برایشش 1994 سالی که بنزین که سردش کار میکند آبی موتورش یک 5 لیتر پراستوی گفتگاه است کاروبکاش مکانیکا حالت ماشین میگه بهترین 4 بالون 60-70 فوت 4 همون دیسکای خودش رادیو کراسکا سفید سالنش هم تازه ماشین میگه نخدا میگه ساستنیش مالادیوش نه خیلی بر دستی یک گودام نگشته است خیلی شید انیق نگفتن نکی خیبختون تماس میگه میپرسیم بردار این نشان صاحب شون گفتگاه است پیشکی که بهوده زنگ نزنن این گپو است که مو از پیش شما نمیگه التباس مو را فهمه فقط صاحب شون میگه که همونجا گوین میگه که فروش ده که میسو ناراحت نکنن بهوده کان کرنا آدمونی خریدار نرخ ماشین 13000 سومون بردارن که در نزدیک کاپوت ماشین یگم کم در ارزان میشه این نشان در تریتوری شهر دوشنبه با کدام تو که خدای و نکسی که لازم باشد مرامت سودا می شود از همه خوش رفته ماشین از پیش بینین و سودا کنین لایک فراموش نکنین ماشین فروشی نوبتی از سایبرادرون واز 21012 هست که ماشین سوئیسکی مالادیوش نیست سالی برایشش 2002 سال گفتگاه است صاحب شون بنزین گاز هردش کار میکنند آبی موتورش یک 6 لیتر کاروبکاش مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد رادنوی کراسکا سریبریست 4 دیسکا 4 بالون سرید دارد ماشین میگه نخدانه که نشد حجت این چیزا یگم معلومات نیست کمبودش هم گفتگی نیست بخت میتون انی خدا گیرین این اکام میگه که سروش ناستون در کور میگه ماشین با نرخ ارزان میفروشه نرخ ماشین میگه 10000 سومون با یگم چی معامله میکنیم بسیار بعد یگم چی کمتر معامله دارد ماشین قرار دارد در شهر وحدت برادران 10000 سومونی با کدام تو که معقول است مرامت راست خیلی رادنو کراسکا سریبریست نخدو بیو از پیش بین میگه سودا میکنیم مرامت تماس گیرین یک بار دیگه برادران با تکرار میکنم شما دم اگر هم خیلی ماشین فروشی باشد میتونید که در نمره ایمو واتساپ روی کنین اگر شما اگه ماشین خریدنی باشین در کامنت نویسین کدام مارک کدام سال مو البته جدا کردن پیشکش میگه فقط در کامنت در ایمو واتساپ ننویسین این با 12 ماشین فروشی پیشکش نکردم تا ویدیو نه خدا نگهبان همه شما